ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Нашри ҷамъбастии барномаи тилотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода. имрӯз 8 март дар ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи модар таҷлил шуд. Сиёсати роҳбарияти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон алалхусус ғамхориҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар даврони истиқлолият ба ҳаёти занон таъсири амиқи худро расонд. соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳитеро бунёд гузошт ки занон имконияти хуби рушд ва саҳмгузории бештар дар эъмори ҷомеаи маданиро ба даст оранд. дар замони соҳибистиқлолӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба дастгирии давлатии занон ва ташаббусҳои созандаи онҳо диққати махсус равона гардида, пайваста кӯшиш ба харҷ дода мешавад ки ин нерӯи созанда ва қишри фаъоли ҷомеа ба рушди устувори мамлакат сафарбар карда шавад. тавассути дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурӣ ҳиссаи фаъолияти занон дар соҳаҳои гуногуни иқтисоди кишвар дар ҳоли афзоиш аст. аз тантанаҳои идона бахшида ба рӯзи модар дар шаҳру ноҳияҳои алоҳидаи мамлакат ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар ноҳияи восеъ рӯзи модар ҷашн гирифта шуд. ба ин муносибат дар қасри фарҳанги ноҳия ҷамъомади идона баргузор гардид. дар ин чорабинӣ собиқадарони меҳнат, намояндагони касбу кори гуногун ширкат варзиданд. дар қисмати расмии ҳамоиши идона бахшида ба рӯзи модар, иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳия дар симои ин занону бонувон сокинони ноҳияро бахшида ба рӯзи модар табрик намуданд. аз ҷумла қайд намуданд ки дар сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мақому манзалати зан дар ҷомеа баланд арзгузорӣ мешавад. имрӯз занону духтарон дар як саф бо мардон истода дар ҳама ҷабҳаи корзор баҳри пешрафти иқтисодиёти кишварамон заҳмат мекашанд. бо боварӣ қайд карда шуд ки бонувони ноҳия дар ҷомеа баробари адои рисолати модарӣ ҳамчунин дар раванди бунёдкориву созандагиҳои диёр саҳми босазо мегузоранд. дар ин чорабинӣ аз номи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия барои саҳми арзанда дар тарбияи насли наврас гузоштан бахшида ба рӯзи модар ба якчанд нафар бонувон сипоснома тақдим карда шуд. бахшида ба рӯзи модар дар ташкилоту муассисаҳои ноҳия ҳам чорабиниҳои гуногун доир гардиданд. аз ҷумла дар шуъбаи маорифи ноҳия бо иштироки занони омӯзгор мизи мудаввар доир гардида саҳми занон дар рушди соҳаи маориф баланд баҳогузорӣ гардид. дар ин ҳамоиш барои заҳматҳои чандинсола аз номи шуъбаи маорифи ноҳия ба омӯзгорони собиқадор тӯҳфаҳои идона тақдим карда шуданд. дар ин рӯз ҳамчунин бахшида ба рӯзи модар дар қасри фарҳанги ноҳия барномаи театрӣ куноидашуда таҳти унвони фатҳу кушоиш орад дасти дуои модар намоиш дода шуд. дар ин хона яке аз модарони бузургсоли минтақаи Кӯлоб Салимова Гулбону зиндагӣ мекунад. ин модари мушфиқу меҳрубон имсол 110-умин баҳори умри худро ҷашн мегирад ва дар рӯзи модарон кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ба табрики ин модари меҳрубон омаданд. гулбону Салимова дар ноҳияи Ховалинг таваллуд шудаву то имрӯз дар ҳамин ноҳия зиндагӣ мекунад. дар синни 110-солагӣ ӯзи биноиву шунавоӣ ва хотирааш хуб аст. пайваста аз раҳбарияти олии кишвар хоса президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ғамхориҳояш миннатдорӣ мекунад ва даст ба дуо аст. имрӯз ҳам аз номи сарвари давлат кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ момаи Гулбонуро табрик гуфта ба ӯ тӯҳфаҳои идона тақдим карданд. чорабинии идона бахшида ба ҷашни рӯзи модарро дар ноҳияи Ховалинг дар чойхонаи Чилчанор бо иштироки модарони фаъол ва модароне ки дар рушди соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ ва тарбияи фарзандон саҳми арзанда гузоштаанд баргузор намуданд. муовини раиси ноҳия модарон ва дар шахси онҳо тамоми модарони Тоҷикистонро бо ин ҷашни фарахманд табрик намуд. қайд кард ки модар бахшандаи ҳаёт ва чашмаи хушкнашаванда буда меҳрубониҳо ва тарбияи ӯ фарзандонро ба қуллаи мурод мерасонад. шоирону нависандагон дар васфи модар асарҳо навиштаву достонҳо эҷод карданд. дар ҳолати тантанавӣ ба як зумра модарон, кормандони касбу кори гуногун, омӯзгорону табибон, қаламкашон, кишоварзон, кормандони ҳифзи ҳуқуқу тартибот ва модарони фаъоли ноҳия ифтихорнома ва тӯҳфаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ супорида шуд. чорабиниро барномаи фарҳангии омоданамудаи кормандони бахши фарҳанг, мактаби бачагонаи мусиқии ноҳия ва ҳаваскорону дигар ҳунармандони вилоят идома бахшид.
бо мақсади омӯзиши таҷрибаи пешқадами ширкату корхонаҳои истеҳсолии кишвар, палатаи савдо ва саноати вилояти Хатлон дар доираи лоиҳа оид ба беҳтар намудани рақобатпазирии агробизнес дар Тоҷикистон сафари омӯзишии занони соҳибкори вилояти Хатлонро ба шаҳри Ҳисор ва вилояти Суғд роҳандозӣ намуд. ҳамзамон зимни ин сафари омӯзишӣ бонувони соҳибкор аз минтақаи озоди иқтисодии Суғд ва маконҳои сайёҳиву таърихии минтақа дидан намуданд. ҳамкори мо Хуршеди Абдуалим дар ин сафар гурӯҳи соҳибкоронро ҳамроҳӣ ва аз натиҷаи он гузориш омода кардааст. сафари омӯзишии занони соҳибкори Хатлонӣ аз корхонаи коркарди маҳсулоти хӯроквории ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Ситабр Агрои шаҳри Ҳисор оғоз гардид. Ин корхона мавсимӣ буда дар вақти истеҳсол дар он зиёда аз 30 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин карда мешавад. Самти фаъолияти корхона ба коркард ва бандобасти ҷуворимакар равона гардида дастгоҳу таҷҳизот ва дигар хатҳои технологии корхона аз кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон ворид ва насб карда шудааст. Ба занони соҳибкор иттилоъ дода шуд ки иқтидори истеҳсолии корхона дар як шабонарӯз то 24 тонна маккаи дон буда коркард ва истеҳсоли маҳсулот бидуни истифода аз маҳлулҳои кимиёвӣ сурат мегирад. Истеҳсолоти корхона зери тамғаи бомаза дар бозори дохилӣ ба фурӯш бароварда шуда, бо ҳамин ном содироти он низ роҳандозӣ гардидааст. дар идома меҳмонон аз корхонаи муштараки Тоҷикистону Беларус, ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Агротехсервис, ки дар он асосан васлу насби трактор ва таҷҳизоти соҳаи кишоварзӣ анҷом дода мешавад, боздид намуданд. Дар ин корхона тракторҳои гуногун тамға ва дигар таҷҳизоти соҳаи кишоварзӣ васлу насб карда мешавад. айни замон дар ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Агротехсервис беш аз 50 нафар мутахассисони маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. Мутахассисон мегӯянд мутобиқати тракторҳо дар шароити Тоҷикистон омӯхта шудааст ва истифодаи онҳо дар корҳои кишоварзӣ хеле мувофиқ мебошад. рӯзи дуюми сафари омӯзишии занони соҳибкори Хатлонӣ дар шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд идома ёфт. Нахуст меҳмонон ба минтақаи озоди иқтисодии Суғд ташриф оварда бо роҳбарияти минтақаи мазкур вохӯрӣ намудаву оиди фаъолияти субъектҳои ин ҷо маълумот гирифтанд. Зикр гардид ки имрӯзҳо дар минтақаи озоди иқтисодии Суғд 30 субъект ба қайд гирифта шуда, аз ин 18 субъект ба фаъолияти истеҳсолӣ, хизматрасонӣ ва савдо машғул буда, боқӣ монда бо корҳои сохтумонӣ, ворид намудани таҷҳизот, ба кор андохтани иқтидорҳои нав ва корҳои ободонӣ машғул ҳастанд. бо дастгирии палатаи савдо ва саноати вилояти Хатлон, якҷоя бо ҳамкории палатаи савдо ва саноати вилояти Суғд, соҳибкорони вилояти Хатлон аз минтақаи озоди иқтисодии Суғд дидан карданд. дар ин вохӯрӣ мо ба соҳибкорони вилояти Хатлон оид ба имтиёзҳо, шароитҳои фароҳам овардашуда дар минтақаи озодии иқтисодӣ маълумоти мушаххас пешниҳод кардем. дар идома меҳмонон аз ҷамъияти саҳомии кушодаи Ариана Метал Пласти минтақаи озоди иқтисодии Суғд, ки дар он асосан истеҳсоли бозичаҳо, дучархаҳои бачагона ва таҷҳизоти маишӣ ба роҳ монда шудааст, дидан намуданд. аз рӯи маълумот корхонаи мазкур дар майдони 4 гектар доман густурда бо саҳми соҳибкорони ватанӣ бунёд гардидаву дар он беш аз 120 нафар сокинони маҳаллӣ ба ҷойи кори доимӣ таъмин шудаанд. аз рӯи маълумот дар корхона истеҳсоли 36 намуди маҳсулот аз қабили бозичаҳо, дучархаҳои бачагона ва таҷҳизоти маишӣ тариқи 8 хати муосири технологӣ сурат гирифта, дар як сол тақрибан бо маблағи зиёда аз 20 миллион сомонӣ маҳсулот тавлид карда мешавад. дар ин корхона кор дар ду баст ба роҳ монда шуда, ашёи хом қисман аз хориҷи кишвар ворид мегардад. ба таъкиди мутахассисон дар мамлакат, ин аввалин корхонае ба ҳисоб меравад ки тамоми қисмҳои бозичаҳо, дучархаҳои бачагона ва дигар таҷҳизоти маишӣ то ҳадди ниҳоӣ дар дохилӣ истеҳсол карда мешавад. сафари омӯзишии занони соҳибкори Хатлонӣ дар ширкати Нексигол мушовири шаҳри Хуҷанд идома ёфт. Ташкилоти ҷамъиятии Нексигол, ки ба кишоварзони дохилу хориҷи кишвар маслиҳату машваратҳои соҳаи кишоварзиро пешниҳод мекунад, омӯзиш гирифтани занони соҳибкори Хатлонӣ дар ин ҷо мувофиқи мақсад буд. тибқи иттилоъ, ширкати брендии Нексигол барои баланд бардоштани фоидаи корхонаҳои хурду миёна, ки ба агробизнес машғуланд, беҳтар кардани сатҳу сифати маҳсулот ва ҷорӣ намудани технологияҳои нав дар истеҳсолот, коркард ва маркетинги маҳсулоти кишоварзӣ ба деҳқононе, ки дар саросари
کشور آسیای مرکزی فعالیت میبرند نوآوری‌ها جاری میکند. ذکر گردید که فعالیت شرکت نکسیگول مشاور و عالم کشاورزی در جمهوری تاجیکستان تبادلات نو جاری کرده است که آن هم پیوستن کشاورزان و دهقانان به عصر رقمی میباشد. هدف گروه شرکت‌های نکسیگول این جاری نمودن تکنولوژی‌های نوترین برای استحصالات کشاورزی میباشد و ما تکنولوژی‌های رقمی رو تکنولوژی نوترین استحصالات رو برای آنکه مقدار استحصالات زیاد شود، حاصلناکی بهتر شود، صفت بهتر شود جاری نموده ایستادیم. یکی از نمونه‌های این تکنولوژی‌ها این استحصالات خوراک سبزی چاروائی گیدروپونیکی میباشد که ما امسال در کشورمان جاری می‌نماییم. مهمانایی که ما از ختلان داشتیم، زنان صاحبکار ختلانی اساساً در ساحه کارکرد محصولات شیری، میوه و سبزیجات و خشک میوه بودند و سوالهای آنها عاید تکنولوژی‌های نو نگهداری و بند و بست محصولات کارکرد شده روانه کرده شده بود. نیمه دویم روز در پالات سودا و صنعت ولایت سوخت واخوری زنان صاحبکار ختلانی با رهبریت پالات و زنان صاحبکار موفق شهر خوجند دایر گردید. ضمن ملاقات ابراز گردید که پالات سودا و صنعت همیشه مساعدت خود را عاید به تامین نمودن اشتراک شرکت‌های وطنی در کار نمایشگاه‌های خارجی برای معرفی مال و محصولات به صادرات نگرانده شده وضعیت اکولوژی تازه رسانیده در این سمت کار میبرد. همزمان در ملاقات صاحبکار زنان ولایت سوخت عاید به فعالیت و دستاوردهایشان به زنان صاحبکار ولایت ختلان معلومات مفید پیشنهاد نمودند. بعد از واخوری زنان صاحبکار به کارخانه کارکرد شیر پارسای خوجند که با تمغه فیض رسول محصولات استحصال میکند بازدید نمودند. ضمن شناسایی راهبران ابراز داشتند که اقتدار کارخانه در یک شبانه روز 20 آن را تشکیل داده دستگاه و تکنولوژی‌های آن از کشورهای پیشقدم جهان وارد و نصب کرده شده است. در اینجا زیاده از 50 نفر ساکنان محلی با کار دائمی و معاش خوب تامین شدند. کارخانه مذکور برای استحصال نمودهای گوناگون محصولات شیری، غنی گرداندن بازار داخلی و به راه ماندن صادرات محصولات بزرگیر به خارج کشور پیش بینی شده است. در همین جا روز دوم سفر آموزشی بانوان صاحبکار ولایت ختلان به آخر رسید. бахшида ба рӯзи модар ширкати зетмобайл дар шаҳри бухтар аксияи идона ташкил кард. намояндагони ширкат дар рӯзҳои таҷлили ин ҷашн ба сокинони маркази маъмурии вилояти хатлон тӯҳфаҳо тақдим карданд. гузориш дар ин бора. شرکت زدموبایل اکسیای ایدونای خود را تحت عنوان هدیه مادر در کوچه‌های شهر بختر تشکیل نموده با این وسیله روز مادر را به زنان و بانوان مخصوصا مشتریان خود شاد باش گفتند. در دایره اکسیای مذکور کارمندان شرکت زدموبایل در کوچه و موضع‌های سرادم شهر بختر دور زده گلدختران و بانوان ختلانی را با تحفه‌های شرکت قدردانی نمودند. می‌باید که هر یک شخص به قدر مادر برسد. مادر در حقیقت هم قیمت‌ترین نعمت روی دنیا و سرچشمه محبت بی‌کنار است. امروز کارمندان شرکت زدموبایل تصمیم گرفتند که مادران و زنان بانوان شهر بختر را با روز مادران تبریک و تهنیت نمایند. کارمندان تحفه‌ها را گرفته به کوچه‌های شهر بختر برآمدند. بانوانی را که در کوچه واخوردند با آنها تحفه هدیه نموده با این روز تبریک و تهنیت نمودند. این گونه اکس‌ها را ما امروز نه تنها در شهر بختر اینچنین در شهر دوشنبه در ولایت سوخت در شهر خوجند برپا نموده مادران تمام جمهوری همان را تبریک می‌نماییم. نگفته نماند که شرکت زدموبایل خیلی فعال هستند و همه وقت کوشش می‌کنند که چنین اکس‌ها را در عید و چاره‌بینی‌های گوناگون برپا نموده ساکنان جمهوری را تبریک و تهنیت نمایند. باید گفت که اکسیای هدیه مادر بخشیده به 8 مارس روز مادران راه اندازی گشته بهترین وسیله خوشحال ساختن زنان و بانوان و قدر نمودن مهنت‌های شبانه روزی دومین آفرنده‌ها در روی زمین یعنی مادران بود. زیرا با گرفتن تحفه ایدونه این شرکت موبیلی در چهره گلدختران و مادران تبسم هویدا می‌شد. همین است که چنین اکسیه‌های ایدونه را کارمندان شرکت مذکور پیوسته تلاش می‌نمایند در پیشروی عید و مراسم‌ها تشکیل و برگزار نمایند تا اینکه این شرکت موبیلی دیرباز در خاطره هایشان نقش بندد. дар шаҳри душанбе бо ташаббуси маркази миллии гуногунӣ ва бехатарии биологии кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бахшида ба рӯзи умумиҷаҳонии ҳифзи табиати ваҳшӣ ҳамоиш баргузор гардид. дар ин ҳамоиш олимону мутахассисони соҳа доир ба олами вуҳуш ва ҳифзи он андешаронӣ намуданд. ҳамкорони мо мавзӯъро идома медиҳанд.
дар чорабинӣ зикр шуд ки рӯзи умуми ҷаҳонии табиати ваҳшӣ имкон медиҳад ки диққати ҷомеаро ба гуногунрангӣ ва зебоии фауна ва набототи ваҳшӣ ҷалб намуд. Инчунин таҷлили ин сана ба баланд бардоштани огоҳии манфиатҳои одамон дар самти ҳифзи табиат мусоидат менамояд. Гуфта шуд ки шиёри рӯзи умуми ҷаҳонии ҳифзи табиати ваҳшӣ соли 2022 барқарор кардани намудҳои калидии ҳайвонот барои барқарорсозии экосистемаҳо мебошад. олимони муҳаққиқон иброз намуданд ки арзиши бебаҳои оламии вуҳуш бо ҷанбаҳои экологӣ, генетикӣ, иҷтимоиву иқтисодӣ, илмиву таълимӣ, фарҳангӣ, рекреатсионӣ ва эстетикии рушди устувор ва некуаҳволии инсон алоқаманд аст ва ба ҳадафҳои рушди устувори Созмони милали Муттаҳид ва ӯҳдадориҳои васеъ оид ба мубориза бо камбизоатӣ, таъмини истифодаи устувори захираҳо ва ҳифзи ҳаёт дар рӯи замин мувофиқат мекунад. хавфу хатарҳо ба табиати вуҳуш ба мисоли буриши ҷангалзорҳо, аз худкунӣ ва шудгори заминҳо, сохтани шаҳрҳо ва сохтмони роҳҳои нав, ҳамаи ин амалҳо макони зисти миллионҳо организмҳои зинда, наботот, ҳайвонот, ҳашарот ва ҳатто бактерияҳоро вайрон мекунад. таъсири чунин дахолатро ба олами ваҳшӣ пешгӯӣ кардан душвор аст ва хурдтарин амали мо метавонад боиси харобшавии экосистема ва нобудшавии тамоми намудҳо гардад. иттилоъ дода шуд ки имрӯз дар ҷаҳон зиёда аз 8400 намуди ҳайвонот ва набототи ваҳшӣ зери таҳдиди нобудшавӣ қарор дошта ба рӯйхати китоби сурхи байналмилалӣ ворид карда шуданд. иштирокчиёни ҳамоиш иброз намуданд ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳифзу нигаҳдории олами вуҳуш, аз ҷумла ҳайвоноти нодир аҳамияти хоса зоҳир мекунад. дар натиҷаи тадбирандешиҳои роҳбарияти давлат ва ҳукумати кишвар саршумори ҷонварони нодир дар Тоҷикистон рӯ ба афзоиш дорад. дар ҳамоиш мутахассисон дар мавзӯъҳои гуногун, аз ҷумла омилҳои таъсиррасон ба ҳаёти ҳайвонот, нақши ташкилотҳои ҷамъиятӣ дар ҳифзу нигаҳдории экосистемаҳо, таъмини ҳифзу нигаҳдорӣ ва паҳншавии популятсияҳои олами ҳайвоноту набототи нодири Тоҷикистон ва ғайраҳо маърузаҳо пешниҳод намуданд. дар ин рӯзҳои баҳорӣ сокинони шаҳру ноҳияҳои маъракаи ободонию кабуди зоркуниро вусъат мебахшанд. дар рӯзҳои истироҳатӣ кормандони ташкилоту корхонаҳо ва сокинони ноҳияи Ховалинг беш аз 5000 ниҳол ва гулҳои ороишӣ шинониданд. аз рафти ҳашари дастаҷамона дар ин ноҳияи Кӯҳистон ҳамкоронамон Ширинҷон Сафарзода ва Сайфиддин Исмоилов гузориш медиҳанд. дар аксари шаҳру ноҳияҳои водии Кӯлоб маъракаи ниҳолшинонӣ ба охир расида истодааст ва дар ноҳияҳои Кӯҳистон ниҳолшинонӣ идома дорад. дар рӯзҳои истироҳатӣ кормандони ташкилоту корхона ва сокинони ноҳияи Ховалинг барои иштирок дар сарсабзу хуррамгардонии муҳити зист ширкат варзиданд. бахши ҳифзи муҳити зисти ноҳия дар ҳамдастӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ беш аз 1000 бех ниҳолҳои ороишии сояфкан дастрас намуданд, ки дар шоҳроҳи Кӯлоб, Ховалинг ва кӯчаҳои марказии ноҳия шинонида шуданд. дар ду паҳлӯи шоҳроҳи мазкур, ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз навсозӣ гардида соли 2019 бо иштироки пешвои миллат мавриди истифода қарор гирифта буд, шинонидани ниҳолҳои мевадиҳанда аз ҷумла олӯи олуча, себу муруд ва ниҳолҳои ороишӣ бо маром ҷараён дорад. шурӯъ аз даромадгоҳи ноҳия фақат дар мавсими имсола беш аз 6000 бех ниҳолҳо шинониданд. дар қабулгоҳи меҳмонон бошад ҳашарчиён ба шинонидани ниҳолҳои ороишӣ машғул гардиданд. طبق نقشه پیشنهاد گردیده باید در ناحیه 20000 بیخ نیولوی سویافکن و همیشه ساز شنونده شود و از قسمت تیرامو آغاز کرده تا این جانب زیاده از 12560 بیخ درختانی همیشه ساز آرایشی و سویافکن در جانهای معین گردیده شنونده شده است که 68% нақшаро дар бар мегирад. ҳангоми шинонидани ниҳолҳо бо тавсияи мутахассисон қоидаҳои агротехникӣ риоя карда мешавад. дар бехи ниҳолҳо бо хок нуриҳои органикӣ ва минералиро ҳамроҳ намуда об мерезанд ва баъдан ниҳолҳоро мешинонанд. риояи ин қоидаҳо боис гардидааст, ки дар соли сипарӣ гардида хушкшавии ниҳолҳо ҳамагӣ 7%-ро ташкил додааст. дар кӯчаҳои марказӣ ва хиёбонҳо низ ҳангоми шинонидани ниҳолҳо қоидаҳои агротехникӣ риоя карда мешаванд. кормандони идораи коммуналӣ бошанд дар хиёбон гулҳои мавсимӣ мешинонанд. ба иттилои масъулон то имрӯз беш аз 30000 бех гули садбарг ва 5000 гули лола шинонидаанд. ҳамзамон бехи дарахтонро нарм намуда то охири моҳи апрел шинонидани гулҳои мавсимиро идома медиҳанд. дар ҷамоати деҳоти Кӯлоби шаҳри Кӯлоб низ сокинон бо саҳмгузории соҳибкорони маҳаллӣ дар кӯчаи маҳаллаҳо ниҳолҳои ороишӣ мешинонанд. дар ин ҷамоати деҳот маъракаи ниҳолшинонӣ то охири моҳи март идома меёбад. Ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз минтақаи Кӯлоб барои барномаи Навид.
با توفایل در سطح بلند عمومی ملی تجلیل کردن سالگرد سیوم استقلالی دولتی جمهوری تاجیکستان، دوردستترین گوشه‌های وطن محبوب آباد و زیبا شدند. توجه رهبریت دولت حکومت جمهوری، مقامات اجرایی حاکمیت دولتی و صاحبکاران و ساکنان باعث گردید که اکثریت مشکلات اهالی برطرف کرده شود. در دوره اقدام‌های سازنده در جماعت دهاتی ورخ شهر اسفاره یک قطار انشاءات بنیاد کرده شد و ساکنان امروزها بابت جشنگیری شایسته 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان نقشه‌های بنیادکاری را طرحریزی می‌کنند. бахшида ба 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва саҳми арзанда гузоштан дар рушди деҳот 48 иншоот ба нақша гирифта буданд, ба пуррагӣ ба иҷро расониданд. ҳамин ободкориву созандагӣ буд ки ҷамоати ворух дар вилоят дар ҷанбасти сол соҳиби ҷойи аввал шуд. ҳамин ободкории созандагӣ буд ки шаҳру деҳот симои дилкушою фараҳбахш гирифта ба сокинон ва сайёҳон як ҷаҳон таассуроти сурурангез эҳдо мекунад. чунин ободкорию созандагӣ дар деҳаи дурдасти ворух низ идома дорад. дар деҳаи ворух бинои мактаб барои таҳсили 720 нафар хонанда дар ду баст иборат буда аз 3 ошиёна ва 12 синфхона дар маҳаллаи Сангтода аз ҳисоби буҷети вилоятӣ бунёд карда шуда ба истифода дода шуд. инчунин дар мактаби рақами 23 синфхонаҳои иловагӣ барои 240 нафар хонандагон сохта шуд. ҳамчунин толори варзишӣ бо 200 ҷои нишаст беморхонаи деҳа низ ба маблағи 1 миллион сомонӣ таъмир карда шуд. бунгоҳи тиббӣ сохта ба истифода дода шуд. аз навсозии кохи фарҳанги деҳа бо толори ақди никоҳ, китобхона, утоқҳо барои маҳфилҳои мухталиф ва кошонаи ҳусн ба маблағи 12 миллион сомонӣ сохта ба истифода дода шуд. 30 километр роҳҳои дохили маҳалҳо асфалт карда шуданд. дар ҷамоат сохтмон аз навсозӣ таъмири зиёда аз 48 иншоот ба нақша гирифта шуда буд ва дар давоми 3 соли охир аз соли 2018 то соли 2021 нақшае ки ҷамоати деҳоти ворух ба дӯш гирифта буд 100% иҷро гардид. аз тарафи соҳибкорон бошад якшан иншоотҳои дигар аз қабили маркази хизматрасонии наврӯз, маркази фарҳангӣ, фароғатӣ, сайёҳии ширин аз ҳисоби соҳибкор Савриддин Сорбон, як бинои иловагӣ дар маркази саломатии ҷамоати деҳоти ворух аз тарафи Таскинбоев Рӯҳониддин сохта ба истифода дода шуд. имрӯз мардуми ҷамоати деҳоти ворухро вазифадор месозад ки дар назди худ нақшаҳои зиёди ободкорию созандагӣ гузоранд ва 35 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо тӯҳфаҳои сазовор пешвоз гиранд. имрӯз сохтмони як таваллудхонаи нави замонавӣ барои 20 кат бо тамоми таҷҳизоту шароити зарурӣ сохта шуда истодааст ва дар моҳҳои наздик ба истифода дода мешаванд. чунин ободкориву созандагӣ ба истиқболи 35 солагии истиқлолият идома доранд. дар назар аст 2 коргоҳ бо 30 ҷои корӣ сохта ба истифода диҳанд, бинои комиссарияти ҳарбӣ, 2 ҳаммоми замонавӣ, кӯдакистон барои 180 нафар, толори варзишӣ сохта ба истифода диҳанд. сайёҳӣ дар сиёсати имрӯзаи ҳукумати кишвар бо дар назардошти захираҳои бузурги табиӣ ва мероси бои таърихиву фарҳангии мамлакатамон ба василаи эҷоди симои қавии Тоҷикистон ҳамчун узви комилҳуқуқи ҷаҳонӣ мубаддал мегардад. дар ин росто сиёсати дарҳои кушод, оромию осудагӣ, мавҷудияти роҳҳои замонавӣ ва ташкили инфраструктури мусоид барои рушди ин соҳа такони ҷиддӣ бахшида истодааст. шарҳи навбатии барнома дар ҳамин хусус таҳия шудааст. пас аз тадбирандешиҳои пайҳам шумори гардишгароне ки аз саросари ҷаҳон ба Тоҷикистон омаданд дар давраи пеш аз пандемия ҳудуди 1 миллион нафарро убур карда буд. табиати нотакрор, таърихи ба садсолаҳо реша дошта, суннату оини хоси миллӣ ва шеваи махсуси меҳмондории тоҷиконро шаҳрвандони кишварҳои мухталиф аз наздик дидан мехостанд ва бо ин ҳадаф ҳамасола ба Тоҷикистон меомаданду доираи сайёҳон ҳамасола тамоюли болоравӣ дошт. аммо хуруҷи бемории COVID-19 ва эълони пандемия дар саросари ҷаҳон ба бахши туризми Тоҷикистон чӣ ки ба тамоми давлатҳои дунё зарба